Тарфресалон аз тисео бозанон филмегарда. Обсерве мегаватор баризато. Тарафан нахшави салон аз оператор инновационный ширкати тисео пайваст намоед. Ба ҳар рӯз мегаватори регули трафики интернетро фатах. дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик, рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. бозиҳои даври панҷуми лигаи олии тоҷикистон ноид ба футбол идома доранд. дирӯз ду бозӣ баргузор гардид. имрӯз бошад як рақобат тибқи тақвим доир мешавад. ба мо нишонда мешавад Хабир Давлатов, роҳбари дастаи клуби марказии варзиш Артиш, якҷо бо намояндаи бахши матбуоти даста. истиқлол дар майдони худ ин давр клуби марказии варзиш Артишро қабул мекард. аз ҳамин ҳисоб ҳам Хабир Давлатов дар варзишгоҳ ҳаст. дерби пойтахт аст тамошобинони азиз. дерби имрӯз як бозӣ аст тибқи тақвими лигаи футболи мамлакат ва он ҳам бозии ду дастаи шикастнопазир аст. истиқлол ки дар ҷадвал мавқеи одатии худро ишғол кардааст пас аз даври гузашта, яъне зинаи аввалро рақобат мекард бо зинаи дуюми ҷадвал. муваққатан вахш аз клуби марказии варзиш Артиш гузаштааст, чун дирӯз онҳо пирӯзӣ ба даст оварданд бар Паншер бо дубли Дмитро Билонок. аммо пас аз бозиҳои чордавр агар мо ҷадвалро назар кунем, пас истиқлол дар зинаи аввал аст, КВВ дар зинаи дуюм 10 имтиёз дорад истиқлол, 8 имтиёз дорад клуби марказии варзиш Артиш. дар даври гузашта КВВ натавониста буд ки пирӯзӣ ба даст биёрад. онҳо як бозии сергол ва ҷолиб нишон доданд бо барқчӣ 3-3. аммо имконияти пирӯзӣ ба даст овардан надоштанд. танҳо пеналтие ки Далиев дар дақиқаи 96 рақобат зад, онҳоро аз 3 имтиёз маҳрум намуд. истиқлол бошад бо ҳисоби калон 3-0 Паншерро шикаст дод бо голҳои Ҷурабоев, Деҳқонӣ ва Алишер Ҷалилов. айни замон голбозони ҳардуи дастаҳо ба майдон мебароянд. аз авохир қарор дорад дар сафи истиқлол Табрез Исломов. малакаи одат карда дидани КВВ бо пироҳанҳои зард ва сиёҳ вобаста ба рангҳои запаси кули даста. зеро айни ҳо суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо хоҳад дод. суруди миллии Тоҷикистон айни замон садо медиҳад.
бозии мазкур паҳлӯи муҳими иҷтимоӣ ҳам дорад. чуноне ки эълон кардан намояндагони роҳбарияти дастаи Истиқлол дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамоми маблағе ки аз фурӯши чиптаҳо дар дербии пойтахт ба даст оварда мешавад, ҳамааш равона мегардад ба табобати як наврасе ки ниёз ба ҷароҳат дорад. барои ҳаминам мухлисон дар як бахши варзишгоҳ ки сояафкан аст зиёд ҳузур доранд. дори рақобат муайян месозад ки кадом даста аз кадом тарафи майдон бозиро шурӯъ мекунад. бояд гуфт ки амирҷон хоркашев бозиро ҳакамӣ мекунад, даврони канори ҷурабек содиқов ва исломҷон холиқов ҳастанд. довари чорум қурбонмурод шарипов. инчунин системаи вар низ фаъол аст дар бозии имрӯза ва масъули он имрӯз довари фифа аст Насрулло Кабиров. ҳаятои асосии дастаро ба шумо маърифӣ менамоем. шурӯъ мекунем аз албатта Истиқлол. дарвозабон рақами 99 Муҳриддин Ҳасанов аст. капитан рақами 10 Алишер Ҷалилов, рақами 3 Табрез Исломов, рақами 5 Содиқҷон Қурбонов, 6 Амирбек Ҷурабоев, 9 Рустам Соиров, 11 Муҳаммадҷон Раҳимов, 21 Ромиш Ҷалилов, 24 Лоуренс Анван Николас, 44 Ҷошуа Акпуҷе ва рақами 66 бошад Рустам Камолов. сармураббии дастаи Игор Черевченко аст. тарҳи 4-3 дорад имрӯз Истиқлол. дастаи КМВА дар бозии имрӯза дарвозабон рақами 16 Муҳаммадалӣ Ҳусниддин, рақами 4 капитани даста Комрони Мирзохон, рақами 7 Ҷонибек Шарипов, рақами 8 Онанна Ҷулиус Кваси, 9 Шаҳбоз Ҳабибов, нафаре ки бисёр хуб дурахшида истодааст дар ҳамин мавсим, рақами 10 Ҷерард Бакинда Билонг, 19 Лукас Кевин, 20 Комрон Иброҳимов, 21 Вайсиддин Сафаров, рақами 60 Шерос Шарипов ва рақами 66 бошад Муҳаммад Иқбол Давлатов. сармураббии даста Шамсиддин Қосимов. Игор Черевченко ба мо нишонда мешавад ва аз маркази майдон аллакай вақтам фаро мерасад барои шуруи рақобат. Шаҳбоз Ҳабибов, ин ҷавон бисёр хуб худро муаррифӣ карда истодааст. дар бозии зидди Барқчӣ ҳам як гол ба самара расонид. дар маҷмӯъ дар оғози мавсиму аллакай 3 гол дорад. воқеан ҳам 2 сол пайҳам мешавад ки кӯми марказии варзиши артиш зери роҳбарии Шамсиддин Қосимов нишон медиҳад ки яке аз мактабҳои беҳтарини кӯдакону наврасону ҷавонон дар тамоми кишвар дорад. зеро ки агар мо феълан ба ҳайати асосии кӯми марказии варзиши артиш назар кунем, дар он якбора чанд бозингарон аз солҳои гузашта аз ҳайати ҷавонон ҳастанд. нафаре ки дар дидор муқобили Барқчӣ беҳтарин бозингар дар майдон эътироф гардид, Шерос Шарипов аз дастаи ҷавонони клуби марказии варзиши артиш ба ҳайати асосӣ роҳ ёфт. Шаҳбоз Ҳабибов, Ҷонибек Шарипов, хуб Муҳаммад Иқбол Давлатов, Комрон Иброҳимов қабул бештар аст ки таи чанд соли охир бозӣ мекунад дар КМВ, аммо нафарони номбурдаи ман 2 сол пеш дар дастаи ҷавонони КМВ бозӣ мекарданд. имрӯз бошад футболбозони муҳим ҳастанд дар даста. аз канори чапи майдон ҳуҷуми Истиқлол маҳкам карда мешавад партоби Рустам Камолов. Игор Черевченко бо ҷавонон ҳам хуб кор карда истодааст. имконият медиҳад ба онҳо барои худро муаррифӣ кардан ва маҳорати худро нишон додан. то баъд бозигари Истиқлол аз майдон берун мешавад. имрӯз истироҳат медиҳад ба назарам Игор Черевченко ба Ризо Деҳқонӣ, футболбози эрони табори дастаи Истиқлол ки аз миёни легионерҳои ҷалб шуда, яке аз бозигароне ки хуб ҳамгироӣ шуд ба ҳайати даста маъзӯ аст. тарҳи ҷойгишавии бозингарони Истиқлол шуда ки қайд кардам 4-3 аст. Раҳимов аз тарафи рост, аз тарафи чап Рустам Камолов ва ҳамлавари марказӣ имрӯз Рустам Соиров аст. аз ҷои худ мебарад Муҳриддин Ҳасанов, дурӯза ба аут равон мекунад. 2 давр пайҳам мешавад ки
имтиёз аз даст медиҳад клуби марказии варзиши артиш пас аз пирӯзӣ дар ду даври аввал. Баъдан онҳо мусоҳибозӣ карданд бо дастаи ҳулбуки восе дар даври гузашта бошад бо барқчӣ. ҳусниддин маҳмадалӣ тӯбро пешравон мекунад ба мубориза тарафи ҳабибов. қоидабозиро вайрон кард ҷунибек шарипов. имсол рақами худро иваз кард ҷунибек, рақами 7 интихоб кард. барои бозӣ кардан дар КМВА. истиқлол бошад. танҳо як мусовӣ дораду халос. онҳо бо ҳосилот мусовибозӣ карданд. ҳамон рақобате ки ислом зоиров бешак яке аз голҳои зеботаринро дар тамоми таърихи футболи тоҷик ба самар расонид бо усули пӯшнокӣ. ҳусниддин маҳмадалӣ тӯбро пешравон мекунад. мубориза сурат мегирад дар канори майдон ва бенатиҷа аст. вайсиддин сафаров. вайсиддин узви тими миллии тоҷикистон аст. дар бозиҳои охирин албатта ки даъват нашуд, аммо замони роҳбарии петр шегерт доим ҷалб мегардид ба ҳайати мунтахаб. сафаров партоби ӯ ба ҷаримагоҳ бидуни мушкили бартараф намояд инсолро муҳриддин ҳасанов. амирбек ҷурабоев пас ба канори чап. алишер ботуб, алишер ҷалилов аз тарафи чапи майдон партоб ба ҷаримагоҳ. бартараф намояд инсолро комрони мирзохон. боз як партоби дигар сурат мегирад ба ҷаримагоҳ. пас аз расиши тӯба бозингари КМВА тӯба аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ кор мекунанд дастаи мизбон. алишер ҷалилов соли ӯ ба ҷаримагоҳ. зарба зада натавонад бозингари истиқлол. ромиш ҷулюс кваси осими гузашта то се бардоштан дар мавқеи нимуфидигари марказӣ, хусусан нимуфиди такягоҳӣ, ҷулюс кваси яке аз беҳтаринҳоам ба ҳисоб мерафт. ҳуҷуми КМВА тӯбро гум мекард шаҳбоз ҳабибов. қоидабозиро вайрон кард шаҳбоз. бояд гуфт ки шаҳбоз беҳтарин нишонзанас шуданд дар КМВА бо ҳамон се голе ки ман қаблан қайд кардам. афтонид содиқҷон қурбоновро ҷулюс кваси дастоварди воқеан ҳам КМВА аст ки тавонист ин бозингарро ба худ ҷалб намояд пас аз мавсими бисёр ҳам бобарор ва назаррас дар дастаи Куктош 2 сол пеш. ҳамон мавсиме ки 3 нафар рехтараш 4 нафар дурахши аҷиб доштанд дар Куктош. алишер шукуров, ҳамовар Сундай Алонҷӣ, Азизбек Султонов,
ва певоста худи Ҷулиус Кваси. Рустам Соиров гузашта наметавонад аз Ҷерард Бакинда Билонг. бе қоида вайронкунӣ қариб буд ки тӯбро бигирад бозингари КМВА аз назди пои Лоуренс. аммо ниҳоят дигар барои истиқлол тӯбро соҳиб мешавад. паси хато иҷро кард Акпуҷе. Акпуҷе истиқлол баъси чемпиони Тоҷикистон мавсими гузашта дар марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳои дуюми Осиё бозӣ мекунад. мусобиқае ки мавсими гузашта бебарор хотима ёфт барои дастаи истиқлол. мавсим фаҳмо аст ки бояд ангезаи бештар ва ҳадафи баромадан аз гурӯҳ даста кӯшиш мекунад ки ҳаяташро пурқувваттар гардонад. Мирбек Ҷурабоев аз ҳамин ҳисоб ҳам аз дастаи Равшани Кулоб ҷалб гардид. Муҳаммаҷон Раҳимов собиқ бозингари худи истиқлол буд. Резо Деҳқонӣ ва дигар бозингарон мақсади даъват ҳам ҳамин аст. партоб ба ҷаримагоҳ Сиди Маҳмадалӣ тӯбро мегирад. дарҳол партоб тарафи Ҷулиус Кваси. Ҷулиус кушода нест ягон нафар аз тарафи рости майдон. 4 нафара ҳуҷум дорад КМВА. Ҷонибек Шерзод Шарипов. агар хато накунам олам донишҷӯ аст Шерзод Шарипов, донишҷӯи донишгоҳи миллии Тоҷикистон. дар мавсими гузашта аллакай дар баъзе аз бозиҳо дар ҳайати ҳунарнамоӣ мекард. ин мавсим бошад пурра ба бозингари муҳими даста табдил ёфтааст. назарат не ки Шерзод, балки Шероз аст номаш. дар мусобиқаҳои байни донишҷӯён ҳам иштирок мекард солҳои пеш. аммо акнун ки ба сатҳи баландтарини касбии футбол расидааст, албатта ба ӯ иҷозат нест ки миёни ҳаваскарон бозӣ кунад. Кваси Ҷонибек Шарипов. Бакинда Билонг аз марказ бо пасдан ба Вайсин Сафаров аз фишор баромад. КМВА дар идомаи ҳуҷум тӯбро гум кард. Рустам Соиров, Муҳаммаҷон Раҳимов, Амирбек. пас хато аст ба ақиб ва айни замон фишор меорад бозингари дастаи артиш Лукас Кевин ҳам дар бозии гузаштаи даста як гол зада буд, голи дуюми дастаи худро. ҳамон дидор муқобили Барқчина чандон хуб шурӯъ шуд. нақтараш ибтидо Абдулхалил Боронов гол зад. баъдан Камалон Иброҳимов ба дарвозаи дастаи худ иштибоҳан тӯбро равон кард ва ҳисоби 1-1 шуд. баъдан Масанте Барқчиро пеш баровард. аммо тавонист ки 2 гол дар идома дар ҷавоб занад КМВА, аммо дар охири рақобат пеналти ҷониби дарвозаи артиш таъин гардид ва Талиев бе иштибоҳ онро истифода бурд.
салби дар ҳайати асосии имрӯз будани Рустам Соиров фаҳмо аст. Манучер Ҷалилов беҳтарин бозингари моҳи март дар лигаи олии Тоҷикистон корти сурх гирифт дар рақобат муқобили Панчшер ва имрӯз ӯ ҳаққи иштирокро надорад. Табрез Амирбек Ҷурабоев пас ба тарафи ости майдон. Алишер Ҷалилов аз тарафи чап Камолов мартаба ҷудо кард. Соли рост тарафи ҳамдастагонаш нарафт. Акпуҷе кура тоби дуракуниро ба ихтиёри худ мегирад Истиқлол. Табрез Ҷулиус Кваси убурда бурд бо Муҳаммад Раимов қоидабозӣ вайрона шудааст. Шероз Шарипов парту ба тарафи рост иҷро мекунад. ирсоли пешгӯи шаванда ва осон тӯбро мегирад Табрез Исломов. ҳуҷум ташкил карда шуд. Рустам Соиров хост ки баргардад тӯбро ба Табрез. Якдигарро дуруст нафаҳмиданд бозингари ин даста. бисёр хуб бозӣ мекард Шаҳбоз Ҳабибов. ҳуҷуми клуби марказии варзиши Артист. Шаҳбоз имкон дод Амирбек Ҷурабоев ки ӯ зарба занад. Сари вақт тӯбро аз назди пои ӯ гирифт нимуфисадгари Истиқлол. Рустам Соиров тӯбро дар майдони гузошта натавонист. инҷо эътироз дорад Шамсиддин Қосимов роҷеъ ба он ҳолате ки фикр дорам миёни Шаҳбоз Ҳабибов ва Амирбек Ҷурабоев иттифоқ афтид. کس از سطح سلاسه برداشت نظرم که جوشوا اکپوجه است. گروه مخلصان در ورزشگاه خردترکان نیز هستند. حالا برای آنها از فوتبال دیدن شوق بازی‌های تلفنی بیشتر است. امیر خورکاشف مجبور شد که با بزرگ مان کند. Рустам Соиров یک برگ مقابل بیلانگ قریب بود که فیرور شود رستم اما اصابی جسه بزرگتری خود بیلانگ توانست که توپ رو محکم کند و امکان داد که رستم با موقع زودتر براید. رومیش جلیلوف پس طرفی محمد خود بازی ویران شد مقابل محمد
давои Муҳаммадҷон Раимовро ҳам мефаҳмем. Ӯ буд, гарчанд ки ӯро афтонда буданд, зуд ба пӯ бархест ва фазои озод доштан назди худ. Муҳаммадҷон Раимов дар бозии муқобили ҳосилот бисёр паси зебо иҷро карда буд ба Манучар Ҷалилов барои голзанӣ бо пушти пояш. яке аз асистҳои зеботарини мавсим ҳам фикр мекунам ҳамон аст. партоби Алишер Ҷалилов акнун як вазъияти стандартии дигар кор мекунад Истиқлол, аммо аз кунҷи майдон партоба ҷаримагоҳ бартараф карда шуд. Соиров тур мегирад аз назди пои ӯ Ҷонибек Шарипов. Ҷулиус Кваси марказро холӣ монд. Кемевеа пас ба тарафи рости майдон. Бисёр хуб, зарба зада мешавад ё не? На. Табриз Исломов якҷо ба Амирбек Ҷурабоев тавонистанд ки бартараф раванд ин ҳолатро. аз тарафи рости майдон ҳуҷуми навбатии Кемевеа, аммо партоби аз ҳад баланд ва имконияти беҳтаринро аз даст медиҳанд футболбозони дастаи меҳмон. хатарнок ба акслоҷи гузашта истодааст Кемевеа. Джерард Бакинде Белонг дар марказ холӣ аст. холӣ буд аниқтараш дар замони гузашта. Шероз Шарипов бисёр хуб аз маркази майдон мегузаранд бозингарони Кемевеа. пас ба тарафи на маълум буд ки тасмим пас ба тарафи чап буд, аммо пасро хато иҷро кард Ҷулиус Кваси. Ҷонибек Шарипов омода буд ки тӯбро қабул кунад агар пас беҳтар иҷро мегардид. Нурдин Асанов, Содиқҷон Қурбонов. Содиқҷон Қурбонов 2 мавсим пеш, соли 2023 муаллиф яке аз голҳои бениҳоят муҳими Истиқлол гашт дар мавсим дар финали ҷоми Тоҷикистон муқобили Равшан ки дар шаҳри Кулу баргузор гардид. дар вақти изофӣ Ҷозеф Акамати, яъне дар экстра тайм ҳисоби бозиро кушод ва наздик ба он буд ки маротибаи чорум дар ҳамон мавсим Равшан Истиқлолро шикаст бидиҳад. аммо Содиқҷон Қурбонов дар дохили ҷаримагоҳ пас аз як партоб тӯбро гирифта гол мезанад ва ҳисобро баробар мекунад. дар идома дар силсилаи зарбаҳои 11 метра Евгений Гриценко дар розабони Равшан яке аз пеналтиҳоро иҷро кард, муваффақ нагашт. дар ин тариқ Истиқлол дар ҳамон рақобат пирӯзӣ ба даст овард ва барандаи ҳам чемпионат ва ҳам ҷоми Тоҷикистон гашт. офсайд набуд ку ба назарам.
аз Алишер Ҷалилов дида агар хат кашид 2 нафар дигар бозигарони КМВ ақибтар истода буданд. осо мебардорад Шабоз Ҳабибов зимни мурда дар қабати дуввум. بیست دقیقه رقابت پشت سر میشود. یکم هجومی خفناک در جریان دست ما حالا ندیدیم و یکم امکاناتی گلزنی هم نبود. در اختیار استقلال در اختیار KMV. Jurabboyev Sheroz Sharipov در مرکز میدان بدون مقاومت رقیب توپ را قبول میکند. جونی بک موفقیت کلونی KMV از موسم به موسم این است که روبریت بازیگران مهمترین خود را نگاه داشته میتواند. همین دستاورد اساسی است. پاس نمیگذارد طرفی لوکاس کوین. وظیفه کلوب مرکزی ورزش ارتش فهمو است در این بازی. کوشش کردن در عکس هجوم خپیدن استقلال. امیر بک پاس طرف وسط میدان رومیش جلیلوف پاسی مشکل بود برای قبول کردن برای این راستی توانست با تو با من کردن توانست رومیش بلانگ این نفر در مناسب گذاشته یک جا با کامرانی میرزاخان جفتی دیفاگرانی مرکزی بودند. چون که قید کردم از مناسب گذاشته با این موسم از تلفات نظر است تنها رفتنی عبدالله شریف است. بعد از تیرگر تدازو رفت اما اونجا قول بازیگری حیاتی اساسی نیست. تماس که برای چی با دستیرگر رفت حواسی بازی کردن در مسابقه‌های بین‌المللی. جونیبک شریپوف партабиу ба ҷаримагоҳ андак баландтар. Вайсин Сафаров
خوب توپ رو قبول کرد ایسیدین. جولیس کواسی بازیگزاری پنیادزه بود در اجرای بازیگران KMV. جونی بک شریفوف یک پرتاب دیگر، اما توپ طرفی دروازه رفت، نه اینکه به طرف همدستگان. آخرین مراتبه KMV بر استقلال سال 2022 پیروزی به دست آورده است. ماه اوگوست. پس آن راسو دو موسم شد که KMV پیروزی به دست آورده نمیتواند. 7 بازی برگزار گردید و در 7 بازی 4 دفعه استقلال پیروزی به دست آورد. 3 مرتبه دیگر باشد مساوی بازی کردند. دستاورد دیگری روبرت KMV این تعیین کردن شمس‌الدین قاسموف با حیث سرمربی دسته است. یک پرتاب دیگر با جریمه‌گاه آرامش چهلف میخواهد که از پوشش بازیگری KMV ایست دست برای این تصمیم میگیرد که توپ را زده با آوتراون سازد. یک سال شمس قاسموف با جوانان KMV کار کرد، بعدا تعیین گردید همچون سرمربی و با اون هیئتی که دارد دسته با اون امکاناتی که وجود دارند فوتبالی دسته چندان بد نیست. در بعض از وقتها از حد زیبا است. جراد شریفوف توپ را میگذارد به جراد بکیند بیلونگ. حسنی‌دین محمدعلی، وایس، کامران ابراهیموف پاس اجرا کرده توانست اما اندک توپ سخت‌تر رفت و نتوانست توپ را قبول کند. لوکاس کوین، رحیموف پس او طرفی رستم سویرف توپ رو بر میگردند با محمد جان رحیموف. با پای راست پرتاب اجرا میکند محمد جان، ضربه جانبی دروازه میگیرد توپ رو. حسنی‌دین محمدعلی چقدر ضربه های خطرناک بود. ضربه خطرناک، اما در ادامه رستم کمالов تیار بود که ضربه دوم رو زند. محمد جان رحیموف پرتاب خوب اجرا کرد. همه میدونند که محمد جان رحیموف با پای چپ خوبتر بازی میکنند، ولی پای چپ رو محکم کرد اما رحیموف توپ رو به طرف پای راست روان کرد و پرتاب اجرا کرده توانست. سالی مبارا بازی کردن استقلال در لیگ چمپیون ها اون موسمی که الهلال رو شکست دادن آنها و دسته شارجه بود و از گروه برآمدند، اون موسم هم رحیموف در طرف راست بازی میکرد. در روشن هم در موسم گذشته در این واقع بود. و تنها پتر شگرد در طرف راست
ҳамадуниро мегузошт тарафи чап Муҳаммаҷон Раимов. Ҷурабоев Алишер Ҷалилов пас ба марказ Лоуренс меафтад Лоуренс аммо қоида бозӣ вайрон шудааст. Ҷонибек Шарипов бе қоида вайронкунӣ зидди ӯ бозӣ кард Ромиш Ҷалилов. муборизаи шадид аст дар маркази майдон. тӯҳфа мекард тӯбро Шерӯз Шарипов ба Рустам Соиров. Раҳимов қоида бозӣ вайрон кард Комрон Мирзохон. барои даъво эътирозҳои зиёд корти зард нишонда мешавад аз ҷониби Амирҷон Хуркашев ба Шамсиддин Қосимов. медонед Шамсиддин Қосимов зарраи пир нашудааст. ягон зарра читаре ки дар даврони футболбозиаш буд ҳоло ҳамон хел мондааст. ин як тавсифи ҷавонии Шамс аст. яке аз бозигарони муҳимтаре ки солҳои зиёд дар маъзар КМВ бозӣ кард. капитани даста буд ва акнун рисолати сармураббигиро дорад. пахш кард пӯи Амирбек Ҷурабоевро Муҳаммад Иқбол Давлатов. тасодуф ба назарам ба пӯи Амирбек зад Муҳаммад Иқбол. дастаҳои мазкур имсол дар финали мусобиқаи анъанавии пеш аз маросими ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон бозӣ карда буданд. рӯзи 22 феврал бозӣ доир гардида буд ва дар он бо ҳисоби 2-0 Истиқлол пирӯзӣ ба даст овард. Денис Беганович ҳар ду голҳоро ба сама расонид. ҳамин тариқ дар ҷоми ФФТ Истиқлол ғолиб ва КМВ аз недиюм ва барандаи медалҳои биринҷӣ мусобиқа бошад Паншер гардид. Алишер Ҷалилов ба муқоимат нишон медиҳад Шерӯз Шарипов партов ба ҷаримаго устидири Маҳмад Алӣ бехато бозӣ мекунад. ҳоса мебардорад зини мубориза бозигари КМВ. ба назарам ки капитани даста аст Комрони Мирзохон.
Kiladze امروز در منطقه مهمانی فخری نشسته بود رو تماشا دارد. Julius Kwasi, Johnny Beck, پس نشاندم موفق اجرا کرد بلونگ و این باعث میشه که استقلال با عکس هجومی خطرناک بگذارد. رحیموف پس با داخل جریمه امکانات بهتری برای امیربک جورابویف ضربه و گل از بعدی پایه‌ای حسن‌الدین محمد علی توپ را میکرد امیربک و اسیستی نوبتی محمد رحیموف در موسم جدید از خطایی جرارد بکیند بیلونگ شروع شد. یک خطایی و استقلال نبخشید. توجه کنید که موقع دفاع خالی موند. جونی بک شریف گاشان شیتوبی در باقی برگشت اما نتوانست که برگرداند تنها همین ضربه را. وایسین سفارов ضربه اجرا میکند. محکم کرده شد این ضربه. جولیوس کواسی اکنون جولیوس میزنه ضربه از مسافه دور. خود رو با فکر برای گرم کردن پرتوف محمدالدین حسنوف امروز قریب یگان مرچه و تاریخ افناک توپ طرفی او آمده است. گلران میرزاخان فشار میورد رحیموف کواسی زیبا بازیگوزاری کرده شد اما آخرین پاس از طرف وایس اندگنوانی رفت از جانب کواسی. محمدالدین هم به اشتباه آمد یاد زمین رو بازی پرتافتن و آوت با فایده استقلال. Akpuje Rahimov Rustam Soirov Romish bargardona میشد این سول صدیق قربانov
алишер ҷалилов партоб ба ҷаримагоҳ бениҳоят хуб аст кор карди беҳтар бояд анҷом медод рустам соиров ромиш рустам хуб убурза бурд широз шарипов хуб убурза бурд муҳаммад дар канори майдон табрез исломов камтар аз 1 дақиқа то анҷоми вақти асосии қисми аввал аммо довар ҳатман илова хоҳад кард зеро ки дар қисми аввал бози чанд нафар манъ шуда буд бинобар осеб ва бинобар дигар сабабҳо Doğar ve kısmiyetini bozup dudaklar bırakır. ду дақиқа вақт шуд лоуренс гарчанд ки аз соли бозӣ бартарӣ камол бошад сехун аммо тавонистанд ки ягона шонси пайдо шударо бо гол ба анҷом расонанд рустам камолов тӯб аз пои аз майдон берун мешавад шояд ки охирин ҳуҷуми истиқлол бошад дар қисми аввал қисми аввали бозӣ бо бартари як голаи истиқлол голизадаи амирбек ҷурабоев ба анҷом расад 1-0 15 дақиқа танаффус тамошобини азиз пас аз он бармегардем ва гузориши мустақими худро давом медиҳем бо мо мемонед
тамошобинони азиз, гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ давом медиҳем. аз бозии Истиқлол муқобили КМВА дар ҳайати клуби марказии варзиш артиш бозингар иваз карда мешавад. боҷои Шаҳбоз Ҳабибов ба бозӣ медорад. Франсуа Ньенге ҳамлавар таҳти рақами 33. ҳисоб 1-0 аст ба фоидаи Истиқлол. гӯли ягонаи нимаи аввалро Амирбек Ҷурабоев ба самар расонид аз паси Муҳаммадҷон Раҳимов. дар дақиқаи 40 гол зада шуд. дар ҳайати Истиқлол ягон тағйирот нест. аз фурсат истифода бурда биёд бори дигар ҳайатҳоро ба шумо маърифӣ кунем. Истиқлол дарвозабон Муҳориддин Ҳасанов аст, дифоъгарон Табрез Исломов, собиқ Амирбек Ҷурабоев, Ромиш Ҷалилов ва Ҷошуа Акпуҷа. Муҳофизатгарон Алишер Ҷалилов капитани даста, Амирбек Ҷурабоев, Муҳаммадҷон Раҳимов, Лоуренс, Рустам Камолов ва як ҳамлавар аст Рустам Соиров ки инзом бо ту аз паси зебо иҷро мекунад. бо қафази синааш тарафи Раҳимов аммо дақиқ нест паси ӯ. ҳайати клуби марказии варзиш артиш дарвозабон ҳуснидили Маҳмадалӣ аст. дифоъгарон Комарони Мирзохон капитани даста, Ҷонибек Шарипов, Ҷерар Бакинда Билонг ва Комарон Иброҳимов, муҳофизатгарон Шероз Шарипов ва Исиддин Сафаров, Муҳаммад Иқбол Давлатов, Ҷулюс Ананакваси ва ду ҳамлаварон Лукас Кевин якҷо бо Франсуа Эньеге ки ба ҷои Шаҳбоз Ҳабибов ба бозӣ даромад. Тоза бер нашудааст. Табрез зарбаи Раҳимов аз масофаи дур. Садирҷон Қурбонов суд ба тарафи Муҳориддин Ҳасанов равон мекунад ва Муҳориддин осон добро мегирад. Комарон Иброҳимов ро тела медиҳад Алишер Ҷалилов аз пушт. қоидаи бозӣ байон карда мешавад. Алишер Ҷалилов беҳтарин бозигари мавсими гузашта аст дар чемпионати Тоҷикистон.
назарат беҳтарин бозингар ҳамон чер ҷалб гашта буданд ки алишер беҳтарин нимуҳофизатгар шуда буд. дар мавсими гузашта аз ҳайати истиқлол ду ҷоизаи инфиродӣ буд, аммо ҳамзамон ду нафари дигар бошад аз дастаи ҷавонон ҷоизаҳои инфиродӣ гирифтанд. муҳаммад назариев ки феълан дар ҷоми осиё қарор дорад ва фирӯзҷон шарипов, ҳардушон ҳам дар ҷоми осиё дар ҳайати мунтахаби наварасони тоҷикистон бозӣ доранд. кваси амирбек ҷурабоев қариб буд ки идеалӣ бозӣ кунад дар мавқеи нимуҳофизатгари такягӯҳӣ, аммо дар охирин фурсат тӯбро аз даст дод. кваси ба марказ ҷулиус тазарбаи тобнокию хатарнок аст, андак баландтар тӯб мегузарад. Камрони Мирзохон Лоуренс қоидабозиро вайрон мекард муқобили Ҷулиус Кваси. чуне ки қайд карда будам, алло ҳар даста мувоҷиҳи шикаст нагаштанд ва талош мекарданд каме барои ҳисобро баробар кардан. Шарипов Рустам Соиров фирор мешавад сӯи дарвозаи КМВА ва дар муборизаи танбатан бо Бакин де Билонг дар пояш устувор монда наметавонад. агар бар ба бар истанд ин ду бозингарон, бар аво эҳсос мекунед ки чӣ қадар аз ҳисоби ҷусса фарқият калон аст. ҳеҷ қоида барон ки набуд, китф ба китф бозӣ кард Бакин де Билонг ва Ясин Сафаров, Камолвон Иброҳимов. қоида барон кунӣ нест муқобили Алишер Ҷелев, дар ҳоле ки Шероз Шарипов ба назарам ки аз пироҳани Алишер қапида буд. ба назарам ки Лоуренс умуман нарасида буд Шерозро. Мартоб ба ҷаримагоҳ маҳкам нигоҳ дошт Акпуҷе.
Лукас Кевинро. پاس مرکز نمیگذارد که می‌بینید بیشتر فشار آورده است نسبت به استقلال و اینم فهمو است آنها باید که رو برابر کنند. رحیموف دو نفر رو با خود جلب کرد، تو رو برگردوند با علیشیر جلیلوف، اما در مبارزه بود کاپیتان استقلال نتوانست پاس انیق اجرا کند. رستم پاسیو با مرکز جورابویف، رحیموف ارسال به جریمه‌گاه ضربه رستم سویروف عموما سخت نیست. ضربه جریم دروازه استقلال کوشش کرد دیگه دیده که چند لحظه پیش به بازی در آمده بود. فرانسوا انینگ از بالای سری محردین حسن افتوب را میکند، اما محردین در موقع درست قرار داشت. لورنس از کنار چپ میدان کامولوف خود بازی برای شد مقابل ویسی سفارف. کراسی توپ میدهد میربک جواب در مرکز میدان. از حد سخت رو کرد فرانسوا انینگ خود رو کار میکند. بازیکن نهایت ذخیروی کمی به اونجا سایدی کول شد دیده میشود و اسرائیل خولف در قریب که این مبارزه های یک بر یکی جرارد بیلونگ و رستم سویروف. بیلونگ تو را از پای رستم سویروف به خود آن کنی میگیرد، ولی اگر نفس سویروف نگذاشته است. پرتاب جریمه‌گاه کامران میرزاخان از کنار توپ پریده میرود. اکپوچه
маҳкам мешавад партоб. استقلال باید فکر کنم که حتما در روزانه ترانسفری نوبتی که نزدیک تابستان می شود باز اکشن ترانسفرهای دیگر انجام بیاد. هر سال برای لیگ چمپیونان همین گونه سیاست دارد است. بازیگران مخصوص برای لیگ چمپیونان جلب می شوند. پرقوتر کردن هر کار از دست را در که تجربه سال گذشته برای آن نشان داد که سطح لیگ چمپیونان دو قریب که برابر است با لیگ چمپیونان الیت. امکاناتی نوبتی برای کمی از ضربه جنوبی دروازه اما را خوب اجرا کردند بازیگران ارتش. توپ را خوب برده رساندند اما در فرجام لوکاس کوین ضربه دقیق اجرا کردن نمیتواند. کمیوه باید دیگر ناترسیده پیش رود. اقتدار گلزنی دارد دسته مسکو. بازی از حد یک رنگ جریان دارد بدون جالبیت. این پرابلم هم مشاهده میشه در بازی امروزه. شراز پرتاب شراز شریکوف اکوجه توبرو من کرد موردی نسان ابزو توبرو میگیره. رستم کمالوف خواست که طرفی راست کار کردن انجام داد اما موفق نگردید. ابراهیموف وایسیدین ضربات مسافه دور بالانتر امکان داشت دادن دفاعگران استقلال که بازیگران کمیوه ضربه بزنند. رحیموف حسنوف امربک جورابایف در قسم اول با مراتب بهتر مرکز میدان را نگاه میکرد و در قسم دوم کمیوه گویا که سخت فعال شد گلی سرده آنها را بدار کرد.
Кваси вариант танҳо аз тарафи рост аст, аммо бо марказ бозӣ мекунад. Амирбек Ҷурабоев дарк кард ки пас эҳтимолан сӯи Кваси дигар бора баргардонда мешавад. зуд мавқеъ дуруст ишғол кард ва тӯбро аз наздикпои рақиб гирифт. Ҷурабоев, Лоуренс, ва Ҳусниддини Маҳмадалӣ саросима овард. тӯбро пеш мепартояд. Ягон бозигаре ки мегӯяд дар ин мавқеъ майдон нест. Аҳтам Назаров иваз мекард дар майдон Рустам Камоловро. имрӯз шонс дошт Рустам Камолов барои дар ҳайати асиёндар намоӣ кардан, барои худро нишон додан. Хуб аст барои ба даст овардани таҷриба. Аҳтам Назаров ба майдон даромад. партоб иҷро мекунад ба ҷои магол Франсуа Эньенге, аммо партоби баланд бесуроға ва бенатиҷа. истиқлол дар нимаи дуюм умуман фаъол нест дар хати ҳуҷум. Анизам Муҳаммад Раҳимов барои пои чап тӯбро дуруст мекунад. албатта барои осонтар аст бо пои чап бозӣ кардан. Ҷурабоев, партоби Алишер Ҷалилов бартараф карда шуд. Табрази Исломов, як ирсоли дигар. Ромиш, Лоуренс, Аҳтам Назаров тӯб ба Муҳаммад Иқбол Давлатов мезанад ва аз майдон берун мешавад. Ҷурабоев, партоби ӯ, зарбаи Лоуренс ва 2-0. Як ҷамъи як ҳисоби гол ҷамъи пас дорад акнун Амирбек Ҷурабоев ва бо сар тӯбро бори дарозае ки мебиёяд мегардонад Лоуренс Анван Николас. Гол розад бозингер рақами 24 Лоуренс Николас, як қарсаки ба ман мезаде мухлисони Истиқлол. ҳисоби бозӣ 2-0 ба фоидаи Истиқлол.
Амирбек ҷурабоев ҳама вазъиятро хуб баҳо дод. Партоби ҷо кард ва барои чӣ? Ҳусниддин Маҳмадалӣ аз ҷои худ пеш мебарад. Нофаҳмо акнун мушкил мешавад дар ин бозӣ. Дар 20 дақиқаи монда барои ки мебиёяд 2 гол занад. қариб ки кори ғайриимкон менамояд. Рустам Соиров як бар яки тоза аст. Рустам зарбаи ӯ ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. аз ин дида имконияти беҳтар чӣ буда метавонад, гарчанд ки дар охир офсайд вақт гирифта шуд. довари канори андак дертар, аммо офсайдро ба қайд гирифт. дар ҳолати пас додан монросӣ чандон мушаххас карда натавонистем ки дар кадом мавқеъ зада буд Рустам. иброҳимов тайёрӣ мемиёд. Абдухалил Боронов барои бор омадан ба майдон. пасдан дар кор аст. Лукас Кевин, Франсуа, Шероз Шарипов, Вайсиддин Сафаров метавонад Лоренсро, Кваси, андак Ноаненов пас тарафи Муҳаммад Иқбол Давлатов. аз одам гирифта мешуд худи Муҳаммад Иқбол Давлатов ва ба ҷои ба бозӣ медорад Абдухалил. Далер Ёдгоров амон нишонда мешавад. дар клуби марказии варзиши Артиш пештар бозӣ кардааст. феълан бедаста асту, яъне агенти озод. дар дастаи Хуҷанд буд, дар дастаи Регар. дастаи охираш Регар Тадас буд. чанда пеш ба ӯ вохӯрда будем. тасодуф дар як қаҳвахона қайд кард ки машқ карда истодам. худро дар ҳолати варзишӣ нигоҳ медорам ва дар ояндаи наздик шояд ки ба ягон даста бипайвандам. Кваси
офсайд. Инобад из-за офсайд мегзоранд як бозингар истиқлолро футболбозони КМВА. Инобад Алишер Ҷалилов буд. Сафаров. Вайсин набояд рӯбарӯ дриблинг кунанд тарафи Лоуренс. Эсои пойҳои дарозаш имкон нахоҳад Лоуренс Вайсин Сафаров аз гузарад. Лоуренс тарки майдон мекунад. ба ҷои ӯ Шаҳром Сулаймонов ба бозӣ медарояд. ба ҷои Рустам Соиров бошад Ризо Деҳқонӣ ба бозӣ медарояд. Бозигари рақами 24 Лоуренс Николас ва бозигари рақами 9 Рустам Соиров майдонро тарк карданд ва ба ҷои бозигари рақами 77 Реза Деҳқонӣ ва бозигари рақами 70 Шаҳром Сулаймонов ба майдон даромаданд. назарам ки имрӯз номзади асосӣ барои беҳтарин футболбоз дар майдон Амирбек Ҷурабоев аст. гол ҷамъи паси головар, бозии хуб дар маркази майдон, тамоми замина барои беҳтарин бозингар шудан аст. Деҳқонӣ зарбаи тобноки ӯ бармегардонад. Ҳусниддин Маҳмадалӣ бо аввалин расишҳояш Резо Деҳқонӣ бози эронӣ хатар эҷод мекунад дар назди дарвозаи КМВА. партов ба ҷаримагоҳ Акпу ҷаҷаиш кард ва тӯб расидан натавонист. Аз канори муқобил Резо Деҳқонӣ тӯбро мегирад. Шаҳром Сулаймонов
боз як партоби дигар андак баландтар меравад, аммо аз канори муқобил бозингар тайёр аст барои тӯбро гирифтан. Муҳаммад Раимов, Ҷурабоев, як пас дигар ба канор, Аҳтам Назаров, бо даромадани Аҳтам Назаров канори чап бозиш рангинтар шуд. воқее ки дар он Рустам Камолов бозӣ дошт. Кваси дар даври навбатии чемпионати Тоҷикистон ҳар даста дар як рӯз бозӣ доранд. Дар рӯзи 20 апрел Истиқлол дар сафар бо Барқчӣ бозӣ мекунанд. Клуби марказии варзиш артиш дар хонаи худ бозишгоҳи Вахшро мепазирад. пас аз ин бошад дар даври ҳафтум Равшан КМВ аст. Истиқлол бо Ҳулбук. Равшан КМВ ҳам бозии ҷолиб хоҳад буд. ҳоло фардо моро ду бозии рангин интизор аст дар доираи чемпионати Тоҷикистон. телевизионҳои варзиш ва футбол онҳоро ба таври мустақим намоиш медиҳад. барои ин ҳатман тамошо мекунем, пайгирӣ менамоем. нафароне ки наметавонанд аз оинаи нилгун бозиро тамошо кунанд, инчунин бозиҳо тариқи YouTube пахш мешаванд. сарчашмаам дар саҳифаҳои иҷтимоии Варзиш ТВ ва Лигаи футболи Тоҷикистон паҳн мешаванд. Равшан бо ҳосилот бозӣ мекунад. дерби Хатлон, дерби собиқ вилояти Кӯлоб ва дерби шаҳри Хуҷанд. Эсхата муқобили Хуҷанд. боз як бозӣ ки интизориҳои аз зиёд аст аз он. бозӣ бояд ҷолиб шавад. деҳқонӣ Шаҳром Сулаймонов дар пази ба иштибор Шаҳром гузариши Шероз тӯбро мегузмонад барои Ҷулиус Кваси. дар канори майдон мубориза мебарад Лукас Кевин. Аҳтам Назаров аз миён ва уман пироҳанӣ Резо Деҳқонӣ қапида буд. Комарон Иброҳимов қоидаи бозиро вайрон карду. имрӯз бозӣ аз лиҳози қоида вайронкуниҳо бозии тоза аст. умуман дағалӣ дар майдон дида намешавад. бисёр ором бозӣ гузашта истодааст. Деҳқонӣ, Амирбек Ҷурабоев, Акпоҷе,
Ахтам Назаров тӯбро гум кард. Шаҳром Сулаймонов беқоида барам кун тӯбро мегирад. пас ба дохили ҷаримагоҳ, аммо корои Мирзохон пешдастӣ кард. Резо Деҳқонӣ иддао дорад ки китф ба китф бозӣ кардааст. Блонг. Вайстин Сафаров партов ба ҷаримаҳро иҷро мекунад. Табрез акнун мавоқеи дифоъгари марказӣ гузаштааст. На. Дифоъгари канори чап аст. Ҳоло Ахтам дар мавқеи нимофизатӣ аст. Пас ба тарафи рости майдон андак дақиқтар агар бозӣ карда мешуд. Пас Франсуа Эньенге метавонад ки ба мавқеи хавфноки зарбазанӣ барояд. Зарба ҷониби дарвоза ва гол! Комрони Мирзохон ҳисобро 2-1 мегардонад. Муҳриддин Ҳасанов иштибоҳи монанди Ҳусниддини Маҳмадалӣ роҳ медиҳад. 2-1. Дилбар таваҷҷӯҳ мекунем аз канори рости майдон тӯбро қабул мекунад. Шероз Шарипов партоб иҷро мекунад. Бедарак аз ҷои худ пеш баромад. Муҳриддин Ҳасанов. Нахостин голи Комрон дар ин мавсими Лигаи бартари Тоҷикистон. Акнун фишори шадид хоҳад овард КМВ ба дарвозаи Истиқлол барои задани голи дуюм ва барои ҳисобро баробар кардан. Умед пайдо мешавад барои ҳисобро мусовӣ гардонидан ва як имтиёз ба даст овардан. мухлисони КМВ ҳам бедор шуданд дар варзишгоҳ. акнун эҳсос мешавад ки онҳо зиёданд. Вайсиддин Партобиёв акпуҷа бартараф омадаи солро. Комрон пас ба канори ҷо кард Мирзохон. Ҷонибек Шарипов дербоз аст ки туфайли канори Ҷонибек ҳуҷум ташкил накардааст КМВ. Тоя бозиро вайрон накардааст Муҳаммадҷон Раҳимов. акнун бояд ки баргарданд бозигарони КМВ ба мавқеъҳои худ. боз қоида вайронкунӣ нест. Ҷулюс Кваси паси Ҷулюс ба канори чап. Абдухалил Боронов Ҷулюс бозигузор менамад Кваси. ин навбат нолозим буд. вақте ки пешаш холӣ аст чаро пеш намеравад Ҷулюс Кваси нофаҳмо. Алишер Ҷалилов пешдастӣ мекард Комрони Мирзохон. Шероз Шарипов ана акнун бозии ҷолибро мо дар майдон дида истодаем. Шероз аз масофаи дур зарба мезанад. Новозӣ чӣ дар кор? Шамсиддин Қосимов нишон медиҳад ки тарафи рост холӣ аст. бояд ки пас бозӣ мекард Шероз.
وقت کشانده ایستاده است استقلال. اکنون تیاری می‌بینند برای برآمدن به میدان مسرور غفورов. باور به قسم اساسی بازی 5 دقیقه اضافه کرد. پنج دقیقه اضافه کرده شد با وقت اساسی رقابت. 5 دقیقه فهم است که اساسناک است. Kamron Ibrahimov زود پرتاب به طرف پیش. با دوباره شروع می‌کند که خیلی بازو برای کم مقابل تبریز. لوکاس کوین محمد رحیمов در میدان عوض کرده می شود. یک اسیست امروز در نام خود دارد رحیمov. در حالت دست استقلال بازیگر راستی در استقلال چندان رنگین بازی ندارد رحیمov. خوش شوید در روشن چون لیدری دسته بود بیشتر هجومات فعلی او تشکیل می‌شدند. بازیش به مراتب نظر است. Kevin مبارزه برای صدیق قربانov. خیلی مزاورم کرد میگه که نه با بازی برید گردید. مسرور غفورov کرده شده است با قرار خود و با پاس دادن. لوکاس کوین شروع شریفov کامران ابراهیمov و حسین سفارov اندک بیشتر از یک دقیقه دیگر تا انجام وقتی زمان نموده دوار هم صدیق جان قربانov کارت زرد گرفت از برای وقت کشانی قبلا. نه برای نمیخواه ایران مقابل لوکاس کوین. ما واسه کامران ابراهیمov هم خسته شده است. مشکل حرکت دارد و ما این زمان الشر جلو با پوی بر میخواد. کارت زرد به الشر. بخش میپرسد الشر جلو از کامران ابراهیمov. در آخر بازی دراما و کامبک می شود یا نه؟ آخرین امکاناتی گذاری برای دسته ارتش.
мутаассифона дар ҳоли нишондани такрори ҳолат моҷарони ҳуҷумро надидем. қисми асосии бозӣ ба ҳисоби 2-1 пирӯзӣ ба даст меорад дастаи истиқлол дар бозии хонагии худ. Амирбек Ҷурабоев ва Лоуренс дар дақиқаҳои 40 ва 69 голҳои истиқлолро заданд ва танҳо бо як гол ҷавоб гардонид Кемевея. Каврони Мирзохон дар дақиқаи 87 беҳтарин бозингари рақобат Амирбек Ҷурабоев эътироф гардид ва тамошобини азиз дар ҳаминҷо гузориши мустақиму хотима меёбад. Меҳровари кишвар будам ки ин бозиро барои шумо шарҳ додам. Сарбаланду хонобод бошед. Хайр.